Салому алейкум мухлисони беҳтарини гуфтигапоми мухлисони беҳтарин дастаи дунё. ҳозир ки ҳеҷ кана даромада пешаки шуморо салому алейк мекунам. имрӯз дар бораи мушкилиҳои Барселона чиқале ки ваъда додем гуфтем ки дар бораи Барселона промои эфир мекунем. Шумо саволотон ҷамъ шудагия. Барои мехостам имрӯз видео набарорам ва бо шумо имрӯз суҳбат гузаронам. Саат дамо ки да хабар кун саат дамо уже 12 шав шудааст. ма дар чих камтар хато наистам ки 11 шави Москва, агар не 11 шави Москва мо дар 6 саърича мешавад. барами гуфтестам ки ҳозир кадистам барами кадоми савол доштам саволаш агар тияд додам ги агар натияд мавзӯра сар кунем ҷо мавзӯ ганда бисёрай дар бораи тренери нав, дар бораи рафтани Месси, дар бораи трансферҳои нав чӣ рух медиҳад, чӣ рух намедиҳад, гапу чап бисёрай. барои ҳамин савол дора аввал саволоша тия ба ман дар бораи мавзӯи худам гап занам. ҳама каса дуромадаистен салому алейкум, ҳама каса салому алейкум. одамое ки агар тамошо кардан натавонад прямой эфир сохранен мешавад, так что любое время метавонед тамошо кунед. А шумо фақат мисли ҳар вақта дастгирӣ лайк дар ссилка комментария будагӣ дарои моро дастгирӣ кунед. мо фақат бошад хабарҳои нав барои шумо. дар бораи тренер гап мезанем бародаро. тренер Роналд Куман, тренере ки дар английски премер лигаи Англия бисёр таҷрибаи калон дорад. Дар Голландия ҳам бисёр дастаҳои Голландияро мураббигӣ кардагия. Не ки дар английски премер лига ба дастаи фақат Саутгемптон бисёр дастаи хуб буд, бозии хуб нишон медод бо зери роҳбарии ҳамоне ки вақте ки Эвертон омада буд. дар Эвертон дар 6 моҳ дар 6 моҳ тренерӣ кард. чанд футболистое ки гуфтан худаш гуфт роҳбарият харидаш, не ки хича нишонад дар клуби калон Эвертон камтар ай Саутгемптон дида клуби бо хубтарай. барои ми хича нишон дода натавонист. баъд бекор монда буд. сборни Голландия рафт. сборни Голландия ки рафт, сборни Голландия дидем ки чӣ хешид дар Лига Нация финал биромад. хай дар Португалия бой дод 1-0. хай ба инам бозии хуб нишон дод. евро бировард сборни Голландияра. барои ми евро ки агар ин сол ки мешид Роналд Куман Барселона омада наметавонист. барое ки моҳи январдам Роналд Куман моҳи январда не моҳи кай буд тренер алишкада моҳи март буд. моҳи марда вақте ки Роналд Куманда пешниҳод кардан гуфтан ки тренери навша то есть пешниҳоди тренерии Барселона кардан отказ кард барое ки тобистон лига мегӯм тобистон чемпионати Аврупо сар мешид. барои ҳамин отказ кард. ана ки баъде ки коронавирус шид чемпионати Европаро соли дига гузарондан. барои ҳамин ин сол бо нав Кристиана хориҷ кардан, бо даъват чӣ кардан. хай ки Роналд Куман пешина бозингари Барселона вақт мехост Барселона роҳбарӣ кунад, гуфти худаш дастаи дӯстдошташа иҷа хонаи гуфти гапо дим шуд. барои ҳамин дига отказ кард, барое ки соли дига ҳамин тобистон шартномааш бо Голландия буд мешид ва ҳеҷ кан намедонист ки ора Голландия шартномааш дароз мекунад ё намекунад. барои ҳамин риск кард, Барселонаро қабул кард. дар ин вақти мушкилӣ Барселона проблема дора. намедонам ин диюм ки кеси тен мешавад ё ки роҳбарият ира истифода бурдааст, ман намедонам. барое ки бисёро мехостан Почеттиноро ё ки Хавиро бинанд. махсусан Месси мехост ки Почеттиноро бинад, барое ки Почеттино аргентиния, Месси ҳам аргентиния. барои ҳамин не ки Бартомео ба бисёри шӯрои директорони Барселона гуфта буданд ки тренери Барселона бояд тренер шавад 1 соли дига. соли дига интихоботи президентӣ мешавад. барои ҳамин агар бисёр ози президентое ки номзад ахча мондагиянд дар номзадии Барселона соли дига гуфтестанд ки агар мо президент шавем Роналд Кумана уволид мекунем. ин дар чизи мо нест, дар нақшаи мо нест. барои ҳамин дар нақшаи бисёри номзадое ки президент мехоҳанд шаванд, фонд дигар мехоҳанд Хавиро пайрод кунанд. барои ҳамин акози даже гуфтанд ки агар треблам, агар Лига чемпионам брад, чемпионати Испаниям брад, дигар клубни чемпионатам брад, по-любому Роналда хориҷ мекунад. барои ҳамин Бартомео ҳозир қатиш 2 сола шартнома бастагия. худо медонад ки ана ки то кай места. дар бораи Месси
дар бораи Месси бародаро гап мезанем. Рӯз то рӯз дар бораи хабарҳои Месси зиёд шидеста. Бисёриятон вақте ки ман видео мекардам, бисёриятон мара дурӯғгӯ бировардане ки рӯз то рӯз худтон уже дидестем ки ҳамин хабарҳо биромадестем Месси недовольне. Одамое ки мара дурӯғгӯ мебиронанд, лучше дар канали ман подписатсия накунед, бирин видеои мара тамошо накунед, барое ки ман чизе мегӯм дар сомонаҳо наистагӣ, дар интернетҳо наистагӣ, ман ҳамора перевод карда фикри ақидаи худам дар онҷа нависта дар шумо пешниҳод мекунам. Барои ҳамин пеш аз навистани комментарияи беақлона хубтараш пешакӣ нигоҳ кунем ки ҳамин хабар ҳаст ё ки нест, чем ай комментария навистанам. Дар бораи Месси гуфтаниём, Месси дина қатъи тренери нав вухӯрӣ гузаронда, чӣ хеле ки сомонаҳо менависанд, чӣ хеле ки дар интернет биромада ҳамин гап, бо ман нав пеш ҳамин прямой эфир хондеста будем бо хабари навша. Ман рӯзи дуроз бовар ки дар новостиён шуморо намедонам, ман рӯзи дуроз газетаҳоро мехонам, рӯзи дуроз сомонаҳоро мехонам. Барои ман айрӯи бораи Барселона маълумот бештар дорам нисбат ба шумо. Месси Роналд Куман қоил карда натониста Мессиро ки Роналд Куман гуфтае ки состави навам дар гирди атрофи ту месозем. Не ки Месси розӣ нестае ки Бартомеу Кумана якумаш тренер монда, дуюмаш ки барои чӣ Бартомеу вақте вохӯрии мо қатъи ки мегзара, қатъи Роналд Куман мегзара, ҳамаи газетаҳо, ҳамаи сомонаҳо хабар доранд. Месси барои ҳамин ғазабнок шудагӣ ҳозир мехоҳад биравад. Не ки ая сабаб наметавонад, барое ки шартнома бо Барселона як соли дига дорад. Шартномаро қатъ карда намешавад. Барои шартномаро қатъ кардан як чанд миллиони дига месупорӣ. Барои ҳамин Бартомеу намехоҳад ки Месси бирава. Ҳозир дар канали 11 бузингар видео бировардам. Бисёри шӯрои директорони Барселона розӣ шуданд. Бисёрш, ман гуфтаистам, бисёри шӯрои директорони Барселона розӣ шудагиянд ки Мессиро биё фурӯшанд. Агар Месси хоҳад худаш рава, биёи Мессиро фурӯшем. Бисёри шӯрои директорон ба Бартомеу хеле пешниҳод карданд. Ин новостии навай, ҳамин 5 соат пеш биромада ё 6 соат пеш биромада буд. Дар канали 11 бузингар кардагиам. Барои ҳамин бисёр кишиданд ки ба як тир ду фохтак бизанем. Чӣ хел ду фохтак бизанем? Месси дар контракташ фурӯшаш 700 миллион навистагия. Ҳозир дар трансфермаркет нархи Месси 125 миллион, 130 миллион. Агар Манчестер Сити ё ки ПСЖ пул доранд, по-любому 150 000 агар Барселона бига, по-любому мефурӯшаша. Не ки бисёри шӯрои директорон гуфтанд фурӯша, ҳам вазъияти молиявии Барселона ки дар кризиси коронавирус ғалидагӣ буд, ҳам вазъияти молиявиро ҳал мекунем, ҳам якчанд футболбозоне ки дар Корея барои Роналд Куман барои дастаи нав сохтан мехарем. Ҳоли Бартомеу чӣ ҷавоб дода, чӣ ҷавоб надода, мумкин пага бироя хабари нав ё ки намедонам, охи махфӣ мемона ё ки намемона. Барои ҳамин Месси ният дорад Барселонаро тарк кунад. Агар ягон хирозиш надоранд ё ки мисли ҳар вақта солҳои пешам Месси фақат мегуфт ки мерава Манчестер Сити, мерава, не ки маълум буда ки ҳамаи барои шартномаи нав барои пул бидай. Аки ин ком ман мегӯям ки серьёз нибада, барое ки хеле шармандагӣ Барселона Месси ба хеле чӣ намехоҳад карьераша анҷом диҳад, барое ки як бор дига мефураш Лига Чемпионов бра. Уже дар чашмои Месси мебини вақти бозида, вақти голзанӣ ба вайда мебини ки уже Месси уже хича бой дод ки уже всё. Ман дар ин даста наместам. Барои ҳамин худтон ҳар рӯз хабарҳоро хондестем. Барои ҳамин ҳозбес як каса заблокировать кунам ки бисёрам хеле одамо намефурам мара. Барои ҳамин хеле хабарҳо бародарон. Ку кадомитон савол доред дар бораи кадом бозингар, дар бораи ояндаи Барселона, ман саволҳои шуморо мехонам. Ҳозир бологиро дагиёро нахонам, барое ки гап задаиста будам. Барода дусола контракт қатъи Париж басест росте дар канали Время Футбол. Время Футбол дурӯғи бад менависа, аблушкош дурӯғи бада. ин хабар дурӯғае ки Месси бо ПСЖ шартнома бастагӣ. Хеле гап хабар нест. Ман хабаре кардам ки Месси бо Ювентус шартнома бадам, хеле хабар буд. Ман кардам. Не ки ПСЖ дар ягон ҷо нест ин хабар. Мумкин у хабари Ювентуса гирифтаи ба ПСЖ кардаги то просмотр бигира. Месси рафт, гуфти рӯзи ҷумъа мерава. Ана ман гуфтаистам ки рӯзи ҷумъа, ин рӯзи якшанбе, рӯзи ҷумъа вохӯрӣ дошт қатъи Роналд Куман. Роналд Куман қаноатманд накард Мессиро барои идеяёш, барои нақшаи ояндаш.
мумкин ба наздикӣ бирава. ҳам хеле хабар буд ки рӯзи ҷумъа бо Роналд Куман рӯзи ҷумъа гизанон вохӯри қатъи Роналд Куман. Не ки Месси гуфтааст ки розӣ нест мерава. ҳар рӯз ҳамин хеле хабар будроин пабликои Барселона будроин любой паблик будроин ҳамин хабар аста. Педри нав гирифтан дар бораи ҳамун гап зан. Дар бораи Педри гуфтанем ки бозингари 17-сола Лас Палмас бо нархи 5 миллион харидан, шартномаи 2 сола бастагиан. Роналд Куман гуфтагия ки бозингарони ҷавонда ҳамавақт шанс метем. Барои ҳамин намедонам ё ки агар бозингар бихарам, бозингари нав бихарам, Педрия ба хиёлам иҷора рӯй мекунад. Агар нахарам дар дастаи оли нигоҳ кунем бародаро, ҳамин гапҳо ҳамааш гум мешавад, Месси ҳеҷ ҷо наmerавад. Мисли ҳар вақта мумкин ҳамин гапам рост бошад, не ки икон ман бовар надорам ки ин гапҳо дурӯға ё ки ягон сафсатаи дига, барое ки баъди ин хеле чиз намешавад истодан дар ин хеле даста. Барселона сахт бозӣ кард, намудам ки 9 гол зад. Ассалому алайкум. Каутино Барса меояд ё ки не? Дар бораи Каутино Роналд Куман гап зад. Дар бораи Каутино гап зад, гуфт ки Каутино бозингари моай, ман метавонам любое время вақти бозиш бутам. Не ки гап дар роҳбарията, гап дар тренер нест. Дар бораи Каутино гап дар роҳбарията пул дар кораи Дани Мейн. ба хиёл ман фикр мекунам ки Каутиноро мефурӯшанд, барое ки Роналд Куман агар Дони Ван де Бека бихара, Депая агар бихара, дига Каутино дар кор нест. Мана мефура Каутино беста дар баробари Де Йонг бозӣ кунад, Де Йонг дар ҷои Бускетс бозӣ кунад, ай пара Дони Ван де Бека мона, ай пара Каутино дар хатти 15 бозӣ кунад. Не ки ба фикри ман маоши оз дар вақти молиявии кризис будагӣ и хеле шартномаҳои калона Барселона зурш намераса гуфти гапҳо. Барои ҳамин бисёри бозингар даже Суареза фурӯхтания. Барои ҳамин ин Суарез комментария дод дар бораи ояндааш. Пагар насиб бошад дар бораи ҳамон видео мекунам. Так шуда ягон хабари дига, ака Эрик Гарсияро кай мехаранд? Дар бораи Эрик Гарсия ҳимоятгари Манчестер Сити бародарон, и пештара бозингари Барселона Б буд, тарбиятгарандаи Барселона, капитан командаи Барселона Б буд. ҳамавақт Барселона мехелайда, ина боя игроки дигаша урӯз дар Челси сар дод. Мубоянбай свободни агенти озод. Ина рафоли баъди чанд сол мебинем ки Барселона бо ҳамуда ҳавасманда. Дар бораи Гарсия мера гуфтанем бародарон ки 10 миллион евро пешниҳод кард. Барселона 10 миллион евро пешниҳод кард. Ки отказ кардистай? Манчестер Сити отказ кардистай? Агар отказам бикуна, Барселона умед дорад ки соли дига контрактш буд мешава. ҳамчун агенти озод ба Барселона Эрик Гарсия меояд. Як чизи хубиш дая ки Эрик Гарсия худаш мехоҳад ки Барселона барбигарда. Барои ҳамин мумкин шартномаша дароз накуна. Агар 10 миллион хати розӣ нашавад, шартномаша дароз намекуна. Соли дига ҳамчун агенти озод ба Барселона меояд. Додар табгӯ дар канали Реал эфир кунам. Бародар, додари ман дар Тоҷикистон омад, дар Хабаровск. Ака хел тренер Барса нашди, агар шай Зидан да зур меша. Гап нест. Чизи тренершавӣ дорум, нияти тренершавӣ дорум ку ҳоли ҷавону гуфти гапот. Сози дар канали 11 бозингар промои эфир намекунӣ? Канали 11 бозингар дар промои эфир мекунем насиб. Иншоалло мешава ягон рӯз. Сози хуби акай Муҳаммад Овузод хаста набоша. Барса ба пеш ҳамон вақт каналҳои хита дастгирӣ мекунад. Гап нест. Пулотзода Маҳмуд, ҳазор раҳмат. Як бор дига мегӯям ҳазор раҳмат ба он мухлисои Барселона, подписчикони Барселона ки моро дастгирӣ мекунад. Урӯз дар канал гуфтем ҳазор лайк ҷамъ кунем. Шумо 1.5 ҷамъ кардем. Барои ҳамин миннатдорум аз шумо. Ҳамавақт шумо маро дастгирӣ мекунед. Барои ҳамин ҳамавақт ман барои шумо видео мебарорум, промои эфир мекунам. Ака адресҳо дар кор. Адресҳои ман Хабаровск, поселок Хор. Ака меган тренери нав барои нарафтани Месси Неймара меора. Ҳамин гап ростае дурӯғ? Дар бораи Неймар як чизто мегӯям бародаро. Бартомео интервю дод. Дар бораи Неймар гуфт ки қиндай, ин гапҳои Бартомео гуфтае ки қиндай бозингара харидан вақте ки клуб намехоҳ ӯро фурӯша. Гап дая ки ПСЖ намефурад Неймарро фурӯша. 100 Неймар худаш нахоҳад. Барои ҳамин Неймар дар Барселона намешавад. инро ман 100% мегӯм тона.
салом созеи барселона ба пеш мо аввақт мухлиси барселона будем. Гап нест акай муҳаммад дар бораи лавтаро нам хеле хабар буд ки аввалин дараҷа ки вақте ки Суарес бирава лаутарора да чӣ истифода мегӯн лаутарора хариданияи барселона бахшиш бародаро камкама хеле сару михелия барое ки хов дорум саат 12:10 шудеса ба хотири шумо дар инҷа шудесам прямой эфир барое ки шуморо ваъда додум барои мегӯям ба лаутарора харидания не ки намедонам оли баъди лигаи Европа ки рафт парид интер парид ба хиёлам Канте ам Интер мерава. Агар Канте ки бирава ҷо бо тренери нав меяд мумкин лаутаро бигия лаутаро дар корш наша барои ами оли тобистони дуроза гуфти гапо трансферам дарозе мебинем чӣ гап мешава. бародаро як бор дигартон мегӯм ки ман ҳамаи сабчинои шуморо успед намекунам барои ами чи психӣ накунен кадомеш дар чишу меғалта амуда мара намефура ҳайрате шумо заблокировать кунам барои гапои ноҷотон. Ака Анхелиниро мехаранд. Дар бораи Анхелино нав хабар буд ки Барселона мехоҳад ӯро бихара. Анхелино бозингари Манчестер Сити арендаш дар Лейпциг арендаш тамом шуд. Ози Манчестер Сити бармегарда. Нархиш 30 миллион. Ака барои ивазшавандаи Алба Анхелино дар сезони Лигаи Чемпионот ганда бозии зур нишон дод. Дар Германия бозии ништияк нишон дод. Агар бу ки ивазшавандаи Алба мешава хубтарш ҳамо Алба беста чем Анхелиноро берам барое ки Анхелино дига уже прогрессива намекунад уже дига ояндадор нест. Ҳамиқай ман фикр дорам ки ҳамиқай мо дар Анхелино ба монанди Дэвис Красной ки защита туда-суда ҳамаро бар бигардонад ба монанди Робертсон айчи ам хеле защитникҳо дар кора. Месси бирава Барса тамомай бугӯш нарава брат бародар и даста айлубои игрока болоай мада бозиёи Месси махқулай мада махқулай не ки ма аввалин дараҷа Барселона ма дастара мухлисӣ мекунам не ки бозингара. Барои ами бародаро одамое ки мухлисои Мессиам хай ки ҷое ки меравад шумо майқафошон менед ки ба монанди мухлисои Роналдо ай Реал ба чӣ паридан Ювентус. Ман мухлиси Барселона будам мухлиси Барселона мемонам аз соли 2002 вақте ки Ривалдо бозӣ мекард. Ривалдо бозингари дӯстдоштаи ман. Сообщениятон бисёр омадеса бародаро бахшиши ҳаматонро ҷавоб дода натонистам барои як кадомеш дар чишум биғалта ҷавоб метавам. Ака ягон вариант ҳаст Зайченкоро харам. Зайченко вообще уровни Манчестер Сити нест бу уровни Барселона. Ака муҳаммад дар бораи Аввар да хеле хабар нест дар Барселона меояд намеояд. Аввар Ювентус ҳавасманда шуда. Сала бихара Месси фурӯш намешавад. Чӣ гуфтед? Сала ам пир шуда ягон бозингарои ҷавон дар кора. Агар Дембеле травма нагира по-любому метавона ҷои Мессиро пур кунад. Ака Мессиро не ҷоша пур кунад. Нашуд Дембеле гап зад. Нашуд Дембеле хай сол шидеса озирашда фурӯхтаниашак намедонам чӣ гап мешава ози хабарои нав набромандиста. Дембеле барои Дембеле фурӯхтанаш ягон командае нест ки ҳамон қадар пуле ки Барселона мехоҳад ҳамон қадар пула пардохт кунад. Барои ами ба хиёлам боварӣ дорам ки дар Барселона места. Акай Муҳаммад дар бораи Аввар гап зада мухлисон ака рост меги мо мухлиси Барселона не ки мухлиси бозингарош и ҳаста одамое меган мухлиси Барселона ки меган Месси бира омад дига мухлисӣ намекунам. И хеле нагин шумо бигем ман мухлиси Мессиам. Ака нашоти Роналду гап зад. Иҷа канали Барселона бародаро бахшиш да номерота ти ака Инстаграм Абдурахим Гаиров дар онҷа любой чӣ нест шуморо ҷавоб метавам бародаро. Ма ягон кас чӣ нестам. Ака Вейналдуро мехаранд. Вейналду яке аз трансферҳои асосии Куман айне ки намедонам Ливерпулро мефурӯша намефурӯша не ки шартномаш бо Ливерпул тамом шудеста дарозиш накардеста мумкин биёя ман намедонам бовар ка хеле садфоиза хабарҳо манам агар ман садфоиза хабарҳо медонистам мегуфтам ки официально менавистам бо расман не ки ҳамаш овозои монҳоат. ин яби чӣ мега ай бораи ислом гап намезанӣ мега ба хабар нестид бораи футболисто гам надо.
خیلی دین نخوشه کانال اوقی پدر وقتی نشید از مطرح دین نخوی کنم همین یه حسابشونی سر وایرون میکنم برای بیشتری پراموی فیلم میگه که دیگری سر تا وایرون میکنم اکه میسی بارسا میره با اکه محمد اشدی زن اکشدی سی مخلصات اکه ما اینا می خیلی آدمو با میگه نه چی با میدرین زبلا کیروات اکه کمان چی نیا داره کی را فروختنیه انا کمان نیا داره کی را میفروشه انا سوارز یکم درجه فروختنیه انا بوسکیتسا آلبا پیکه روبرتو سمیدو را فروختنیه که ما سمیدو روزی نیستم بفروشم سمیدو ویدال راکیتیش کرچه هم بازیگران پیره که هست در بارسلونا کو همش فروختنیه برای ایسر نو ساختنیه برای همی گفته استم انا اکه محمد بارسلونا باید یکم زشته سخت کنم گپ درست همه میگه زشته بارسلونا باید سخت کنم برای همی بارسلونا ولی حمایتگری نو گفته است برای حمایتگر بیشتری میگن که بارسلونا چی با حمایتگری ساز نمیخره برای حمایتگری نو ساز پلی کلون در کن حوزی بارسلونا خیلی پل نداره کی یکو حمایتگر خراب میشه دشمنی بارسا بیشتر اهمیت نتی ما اهمیت نمیتونم مرا در اینجا نصیحت داره که درباره اسلام گپ زنم خی ما درباره اسلام در طور جوی نمازم گپ میزنم نه که بشیم در اینترنت گپ زنم همین خیلی آدما که با عقی پدر آدما نخی آدمای پستن چی شما میگی دیگه آخی ما ساعت 12 شب قطعی شما چخچه دارم عقی پدر اومده مرا نصیحت داره پس چه من کمیتر نیستم برای درکت نماز تا بخون با مرا نصیحت که گوری تو چی داید گوری ما چی داید وقتی آخر در کانال این بار ستیجی در کانال خود مرغو بسیار شده گم فهمیدم کامنتاری ویدیو دام میداره اوجه دیزلایک اوا کم بود از دیزلایک بار که 40 50 تا میشه من نمیدونم وقتی در کانال بار ستیجی چیکار الان شما میکنن که ما ای کانال ریال گذاشتیم یا که چی من نمیدونم من как думаешь Депай нам нужен? Депай در طرف چپ мода дар кора اینا شما مرا بگی антуан گریزمان در طرف چپ بازی کرده میتونه نه همین رونالد کومان دینا در اینترویوش گفت که антуан گریزمان وینگر نیست антуан گریزمان باید در پوزیسیون خودش استفاده بری وقتی که بازیگر با 120 میلیون یورو با پولی کلان میخری باید در پوزیسیون حقانی خودش مونه این گپ در دیونگ هم داخل داره که دیونگ باید در جای بوسکت بکنه که در پوزشته دیونگ اصلا در ایاکس در گالنده در چی باز میکنه اپورین پوزشته در جای بوسکت باز میکنه انا کیکه سیتین که انا چیزی کی بود کیکه سیتین نوشه بوسکس که ناز میدید بوزیش برای بوسکس فقط میمون دیونگ در پوزیشن استفاده میبرد حاجی کمان میگه که مهاریتش در پوزیسیون خودش میمونه اما اگر کاوتینو رو بیار در پوزیسیون خودش میمونه بهترین میشوه اکو کسی دیدم اول هم خیلی گپای زور میگفت نه که عاقبتش چیشی ختم میدونید سوراب سعیدوف ایدین نخواه کانال چی با من فقط از سوال جواب میتونم ووریمنده که یک بار نوما نخوندی برادارو ما لوبای کسل نوما کدام یکم نویسه همو را ما میگم شما هم کامنتر بدروین همونجا اکه محمد درباره وراتر گپ زد درباره وراتر تشتگن اپراسیا گذارون 3 ماه پروپوسکات میکنم باز یک وراتر اساسی نتو اگر 12 سپتامبر لالیگا سرشان نتو میسته وراتر بارسا ب این یک پنیرا در وراتر دیم موندگان باز 3 ماه تشتگن دام میگیره так что تشتگن که قمورا спасад میکرد باز در اول سیزن چخلی میشه خدا میدونه که اکا بو کانال میکشه نه همین کانالش خیلی اوسپت کیستان این کانال بارسلونا رو ما کشیدن هم نبودونه که با خاطر مخلصای بارسلونا خیلی مخلصی بارسلونا با خاطر هم کشیدم اکا در نویه 5 شینگ بیشترم با نرخ ارزان نمیخرن اکا زنده باشه پیشایی ختم خواهیم ما خودم این نویه 5 تویست بابو بیبیام پدر مادرم این نویه 5 یک جای 5
яка смс мара нахонди, ман намешам биём ай тарафи чап бозӣ кунам бухонош. Саид Куллоб, та ҳама вақт дар комментария менависӣ ҳазор раҳмат барои мегӣ видеоат, тудам раҳмат ки моро дастгирӣ мекунӣ. Мешава. Вале ман ният дорам одамое ки дар Тоҷикистонам мухлисони Барселона иншолло ҳами раҳҳоро роҳӣ кунам баъди коронавирус. Иншолло ки миём баъд мухлисони Барселона як футбол ташкил мекунем, бозӣ мекунем. Ака номи Инстаграм дар чӣ нест, ага дар канали Барсатиҷим ҳастай, будурам болошта ҳастай. Ака дар бораи Леви Зашта гап занед. Леви Зашта гуфтум пешакӣ бародар, ай сар тамошо кунам ҳами прямои эфира миёви ҷоша. Морам акаи 5 моҳ ай пеши мактаби 1. Мо ай Навободем ба хиёлам. Файзобод, Навобод ҳама ҷуза хешон дорем. Ака Тринкау дар киҷо боз мекунад, яъне дар кадом позитсия? Тринкау дар позитсияи прави боз мекунад, ҷое ки Дембеле, ҷое ки Месси боз мекунад, ҳамун ҷода боз мекунад. Айсна метавонад истифодааш баранд. Айлубой боз кардан метавонад, барои ҳамин чи айлубой ҷо истифодааш мебаранд. Ака ман дар Хабаровскам бародаро, ман ай Тоҷикистон ай Москва 7 соат пешум, ай Тоҷикистон 5 соат пешум. Оз мо дар соат 1 шавшисе уже. Ояндаи Месси чӣ шид ака? Ояндаи Мессиро уже гуфтум бародар аввали видеода, будурани тамошо кунед, штоби такрор накунем. Дигар саволое ки бародаро додеси ҳамода ҷавоб кунем, успеҳ накардистам. Салом ҳамшар, салом аз Хабаров. Салом алейкум бародар. Ака Месси мерава ё ки не? Месси мерава ё ки не? Ҳамин хабарое ҳастае ки Месси мерава. Месси мерава хабарое ҳам хеле хабар ҳасте бародаро. Места наместа и вобаста ай Бартомео, вобаста ай шартномаи нав, чанд қа пулаш метан, вобаста ай игрокои нав кира мехаранд. Ассалому алейкум ака сӯзи брат, худо фикр мекунем одамои ахмақӣ мекунанд баличкои Реал ай. Ман дар бораи баличкои Реал ягон гап надорам, не ки ҳамон одамое ки ин комментария менависанд сари маро вайрон мекунанд. Чӣ дар кори охӣ? Барои чӣ? Шумо гузарондед, чӣ ба эфир кам мекунед? Ё рӯзе ки вақте ки ман видео мепартом эфир кардан намешава бародар, барое ки агар ман эфир кунам видео ба дигар подписчикҳо паҳн намешава, ютуб паҳнш намекунад. Барои ҳамин дар як ҳафта мумкин як бор агар прямой эфир гузаронам мегузарам, барое ки ҳар рӯз хабарҳои бечора мехоҳам, шуморо хабарҳои нав чӣ кунам. Бо нагем ки на хабаре на ҳичи. Баличкои Барсатиҷи Реала пас назанед. Реал Мадрид ба пеш, Барселона мара туписо. Короче ҳам хеле гапҳо бародаро да. ҳай боқӣ дар амони худо пага видеои нав аждад кунед. Пага дар бораи интервюи Суарес гап мезанам, дар бораи чӣ гуфтай? Дар бораи ояндаи худаш ки мефурӯшаш намефурӯшаш, дар бораи Леви Зашта гап мезанам. Бародар савол дод, бичори хабаро бо агар пага дар бораи Месси бурад ҷавоб метавон, так што бародаро худтонро нигоҳ кунед. Мухлисони Барселона, Форса Барса. Боқӣ дар амони худо. Хай.